салом алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истодан. Бордораи азиз, имрӯз ин видео бениҳоят важн мешавад ва бисёре аз шумо тақрибан зиёда аз 100 нафар ҳамин чиз маро дар ватсапам дар телеграм равон кард ки ака дар бораи ҳамин видео кун чӣ хела иҷод асрас кунем. Бордораи азиз, намедонам бисёриятон медонед ё ин ки не Сбербанка удалид кардагиян ай Google Play. Яъне ки дар ҳамин сайте ки аввал медромади просто даромада Сбербанк, яъне Сбербанк менависи скачат мекарди, ҳозир мутаассифона дигар нест ҳамин чиз ва медрои менависи Сбербанк удалид шудаги. Ҳамин сабаб хоҳиш мекунем ҳозир мо барои шуморо нишон медиҳем ки роҳи ай ҳама осонаш, барое ки баъзиҳо медонанд через сайти Сбербанк худаш масалан скачат мекунанд, ошибка метаҳад ё ки параметрои телефони шумо қати масалан андроидтон совпадад намекунад бисёрии чиза. ва ба ҳамин хотир ҳозир ма як бор роҳи осонша нишонтон медиҳем ки бовар дорам ҳамаи шумо ҳамин чиза ҳаматон қариб доред ин программаро установка дар телефондон ва шумо метавонед ки через ҳамин любой бародаратонда ё ки дигарро ба шуморо равон кунам ва шумо бо тариқи осон пешниҳод кунем бародари азиз. ҳамин сабаб шумо медонед аллакай ки уже Сбербанк вуҷуд надорад дигар дар Play Market. алҳол намедонам кай кушода меша намеша, лекин ҳозир вуҷуд надорад. ба ҳамин хотир видеое ки ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем то охир тамошо кунед ногзаронда ва худтон бифаҳмед ки чӣ хел бародари азиз. дӯстони азиз, ва чӣ хеле ки мо фаҳмондем дар видео, яъне ки Сбербанк дар Google Play вуҷуд надорад ва як борига боз ҳама якҷо инро яъне ки ай назар мегзаронем. ворид мешавем дар Google Play, дар ҷои поиск менависем Сбербанк онлайн, яъне ки сайте ки Сбербанк буд. ва чӣ хеле ки дидистен шумо дигар дар инҷа Сбербанк худаш вуҷуд надорад бародари азиз. ва чанд намуд банкҳо ҳастанд, мутаассифона Сбербанк дигар нест предложенияш ки шумо яъне установка кунен ва истифода барен. ва ай ҳама роҳи осонаш, яъне ки бовар дорам ҳамаи тоҷикои худмон имо истифода мебаранд ё ки WhatsApp ё дигар ай ҳама осонаш. масалан медроем ворид мешавем дар имо. чӣ хел шумо метавонед ки ба имо масалан як дӯстон ё ки як нафари дигар ба шумо пешниҳод кунад ва баъдан шумо ҳамонро истифода баред. ҳозир мебинем бародари азиз. ҳозир мо як нафарро просто интихоб мекунем ва ҳавая масалан ҳамин программаро роӣ мекунем. ва чӣ хеле ки дидистен масалан мо як нафарро интихоб мекунем ҳозир ва дар контактҳои ҳамин инсоният медроем дар болои плюсака дидистен, дар болои плюс зер мекунем, инҷа мебурем файл ва контакт, интихоб мекунем файл. дар инҷа мебурем ана ҳамин хел, яъне ки чизе ки шумо роӣ мекунед. дар инҷа шумо интихоб мекунем предложениеро. баъдан шумо дар телефоне ки масалан аллакай яъне Сбербанк дорен ё ки фарқ надорад кадом дӯсти шумо ки дошта бошад Сбербанк, масалан вақте ки через имо даромаден ҳамин хел интихоб мекунед ҳамон программа установ шуде ки пешна масалан дар телефонтон яъне ки буд. зер мекунед дар галочкаи Сбербанк ва мечиқен галочкаи отправить. ин яъне ки ҳамин 60 мегабайт дора мегӯяд. мехоҳем ки роиш кунед, мечиқем продолжить. яъне ки мо равон кардем ва чӣ хеле ки дидем Сбербанк меравад. ва нафаре ки масалан шумо равон кардагиен ё ки ба шуморо равон кардагиен, зер мекунем болои предложениеда, ҳаминҷа скачат мекунанд, установка. чӣ хеле ки пешна буд ҳам хел шумо установкаш мекунед бародари. ягон мушкилӣ надорад. ва аз сабабе ки мо дорем Сбербанк ина медонед открита, ягон мушкилӣ надорад. инҷа фаромӯш намекунед шумо ки масалан барои открит кардан шумо чӣ мепурсад, ина галочкаро дидетен, разреши установки предложение мечиқен, як бори дигар назадта интихоб мекунед открит. уже автоматически мебарад шуморо ба Сбербанк худаш. ина мечиқа установка ва шумо метавонед ки установка кунед, яъне ки кор кунад. ин қадар кор дорад, ягон мушкилӣ надорад бародари азиз. бародари азиз, уже аллакай ҳаматон медонед ки имо дорен ва шумо метавонед ки бо тариқи имо просто передават кунед дигарода ва чӣ хеле ки ман нишон додам ин корро бикунед. ба ҳамин хотир бародари азиз, бовар дорам ҳар яктаи шумо ки видеои моро дастгирӣ мекунед, агар ин видео каме ҳам боша барои шумо дастгирӣ кардаги боша, яъне ки метавонед ки фикри ақидаро дар комент нависед ва чӣ мушкилиҳо доред нашоти интернет ё ки нашоти ягон камбудие ки ҳамон чиза шумо дар фаҳмидан дар кора наметавонед, обязательно яъне ки дар комменти мо нависед, мо дар бораш обязательно иншоаллоҳ ки видео мекунем бародари азиз. ва хоҳиш мекунем як канал рекомендовать дават мекунем барои шуморо. бовар дорам ҳаматон ин канал аввал медонистен, як муддат фаъолият надошт канали.
салом дӯстоно, бисёри шумо медонистед ки бениҳоят барномаҳои хуб мекард ва дар бораи чизое гап мезад ки ҳаловатбахш буд ва ҳам як чиз мегирифти ай видеош. Имрӯз ҳамун автори салом дӯстон канали нав кушодааст ба номи Салом TJ бардорядид. Ман ссилкаша дар описание ва дар комментария якум ворид мекунам ки шумо метавонед ки бидроен дар канал подписатсия кунед дар каналаш ва бениҳоят барномаҳои хуб дорад, тамошо кунед бардорядид. Хоҳиш мекунам як муроҷиате барои шуморо кардем, гапи моро иншоаллоҳ ки ненамеган обязательно бидроен дар комментарияш ай номи мо ай номи канал салом расонед ва мо боз ҳам дар ихтиёри ҳар яктаи шумо бардорядид. Фаромӯш намекунед, медонед каналша обуна мешед, салом мегӯем ва дастгирии бародара фаромӯш намекунед. Зинда ва сарбаланд бошед то видеои ояндара. Хайр. Салом дӯстои азиз, барои канали гуфтагии мо яъне зер мекунед дар ҷои поиск менависед Салом TJ ва Салом TJ дар якум мебирад. Чӣ хеле ки дидем беҳтарин видеоҳо дора бародарадид. Медроем дар канали Салом TJ медроем меҷиқем подписатсия, на колокольчик зер мекунем, интихоб всёра интихоб мекунем ва ҳар видеое ки ворид кард обязательно якум шуда ба шумора меояд. Ва иҷа бародарадид бениҳоят видеоҳои хуб дорад ки бовар дорам ҳаматонда 100% мақбул мешавад. 100% единственный блогер ки беҳтарин мавзӯъ мекунад. Тамошо мекунед. ҳарбии Полшаро рад мекард. Аммо соли 2002 Госдумаи Федератсияи Россия ва медроен ай номи канали мо салом менависен. ними қадар кор мекунем. Зинда бошем бародарадид. Кадоме ки дастгирӣ кард, мо ҳам дастгирии шуморо фаромӯш намекунем.